ассалому алайкум ёру дӯсту муҳтарам ҳаводори канал. чхеле ки дида истодем дар ин навор замини назди ҳавлигӣ 10 сотиқ аст дар юлдошобод гуфтаги макон камсамол площадка. ин хона бо ин ҳавлияш фурӯшӣ мана чхеле мебинед ошхона ва инчунин ҳоҷатхона дорад. ин хона бошад ҳам падвал дорад, ҳам болохона. ин хонара соҳибаш барои худ омода кардагӣ буд, аммо бо мушкилоте рӯбарӯ зада мехоҳад ин хонара ба фурӯш гузарад, то ин ки маблағаша истифода кунад. мана ин падвалаш дӯстон, падвалаш хеле падвали хуб, яъне ки бетонаш бо амун сифати баланд, армировкаш инчунин баланд аст дӯстон, хеле хуб аст. мешавад ки инҷаро бо хона карда салқинак зиндагонӣ карӣ. боло бошад хона аст, неги таполиҳош ҳамаш мондагиа дӯстон. пола мезанед, болоша далчи бо кора худо хад мебинед дӯстон. барои харидоро ин размераш 13 ба 12 ин хонара 4 та хона дорад, 1 та коридор. ин хеле дар миён мебинед душивой ҳам дорад дӯстон. бо як плюси дигаш дар чи аст, дар ҷои ҳамвории юлдошобод аст ва инчунин свет ва об дар наздаш. умуман барои шумо мушкилот намешавад симчӯб кашондан ё ин ки қубури об кашондан. инҷа об ҳаст, светаш ҳам ҳаст дӯстон. мана ҳамин хонаҳо худохат нархаша 350 000 сомонӣ мегӯяд дӯстони азизи мо. 350 000 сомонӣ. ин танҳо барои яъне ки кушоиши савдо. бо касоне ки ҷазман харидор бошад, метавонед омода дар назд яъне бино хо 100 000 мешавад, хо 200 000 савдо карда муомилатон карда мегиред дӯстон. хулосал калом, ина берунаш лицевой хишташ полни подрашивка аст дӯстон. фасон пӯшида шудагааст. бод ҳавои тозагиша намегӯед. бод ҳавои тоза дар миёни кӯҳсор. об свет проблема нест дӯстон. мана аз аминҷа сар кара анамин ҷӯйча то анамо мошин истодаст ку то анамонҷара инҷа 10 сотиқа дӯстон. мана харидория ҷазман ба рақамҳои 92 850 50 10 ва инчунин 92 36 45 25 занг мезанед. инчунин ватсап низ ҳастед дӯстон. ватсап +7 908 214 0900 дӯстон. занг мезанед, харидорӣ мекунед. хона нимбуд аст, яъне ки девор ҳаст, такполӣ ҳаст, падвал ҳаст. о дар наздикиш хеле ки дида истодед, онҷа об аст, мана симчӯб дар пешаш дӯстон. ин тараф хонаи ҳамсоя ниҳол дорад, яъне ки дар инҷа бо ниҳол шинонда ҳосил гирифтан мешавад дӯстон. мана бубинед, ӯ анамун фонда ҳамин сар кард то мана инҷара хонаи ҳамин кас 10 сотиқ. поинашан якта ҳоҷатхона кофта мондагӣ аст. девор мекунед, худохат харидоро занг мезанед. дигар чӣ гӯям? ҳарчи буд гуфтам. савдоро омада дар наздаш мекунед дӯстон. маъқул мешавад, нархаш занг мезанеду маъқул карда харидорӣ мекунед дӯстони азизи ман. беҳтарин дӯстон. мана худо нигаҳдор. касе харидор бошад ҳатман занг мезанеду харидорӣ